салом мухлисони беҳтарин бошгоҳи дунё Барселона. Сармураббии дастаи Ливерпул Юрген Клоп мафтуни бозии Усмон Дембеле буда тобистони соли оянда ӯро ба Ливерпул оварданӣ аст. Ҳамлагари Барселона ва мунтахаби Голландия Мемфис Депай аз ҳама футболбози беэътибор соли 2021 ба шумор меравад. Баварияи олмон хостори трансфери якчанд бозингарони Барселона мебошад. роҳбарияти Барселона ин ҳафта бо Жорже Мендеш доираи идомаи шартномаи Ансу Фати мулоқот анҷом медиҳад. Ҳама ин хабарҳо дар барномаи имрӯза. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва комментария навистан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо позаи ёнбошро гиред ки мо сар мекунем. Имрӯз дар Аврупо ягон бозӣ доир намегардад. Барои ҳамин ба дӯстдорони бозиҳои Амрикои Ҷанубӣ тавсия медиҳам ки аз бозиҳои Аргентина ва Бразилия ҳаловат баранд. чаре ки медонед бозиҳои Амрикои Ҷанубӣ дар бевақти шаб мегузаранд, аммо ин маънои онро надорад ки аз бозии Месси ва мунтахаби Аргентина хафо монем. барои бозам шавқовартар гузарондани ин рақобатҳо дӯстони мо аз 1х коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ соҳиби $100 бонус гарданд. ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. вақтҳои охир сару садоҳо дар бораи Усман Дембеле зиёд шуданд, зеро музокироташ оиди идомаи шартномааш кашол ёфта истодааст ва Юрген Клоп аз фурсат истифода бурда Дембелеро хоҳиш дар Ливерпул дидан дорад. Барселона то ҳол ба ин овозҳо ҷавоб надодааст ва то охири моҳи октябр интизор мешавад ва баъдан ба ягон хулосае меоянд. агар Усман шартномаашро бо Барселона идома надиҳад, моҳи январ метавонад ӯро ба фурӯш гузоранд ё ин ки тобистони соли оянда дастаро ройгон тарк мекунад. Дембеле тамринҳои оддии Барселонаро тоб овардан наметавонад ва ҳар рӯз як ҷароҳати нав мебардорад. дар Премер Лига чӣ гуна бо пои шишагинаш баромад мекарда бошад? шояд калиди муваффақияти Дембеле дар дасти Клоп бошад ва таҳти роҳбарии ӯ Дембеле бозие ки дар Боруссия Дортмунд нишон медод барқарор созад. аммо ман ба ин шубҳа дорам. Усмон то ҳол ягон натиҷае нишон надод ки арзандаи шартномаи нав ва маоши ҳозираш бошад. баръакс мухлисон то ҳол аз фурсати мусоиди голзанӣ истифода накарданаш дар бозӣ бо Ливерпул ӯро набахшидаанд. агар дар равзанаи трансферии зимистона ӯро бо нархи мусоид фурӯшанду ба ҷояш Стерлингро биёранд, Барса аз ин хеле бурд мекунад. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Мемфис Депай мавсими 2020-21 ки дар дастаи Лиони Фаронса баромад менамуд, омори нотакрори нишон дода буд, аммо ин кофӣ нагардид то номи ӯро дар шумори номзадҳо барои барандаи туби тилло шудан илова намоянд. мавсими гузашта дар Фаронса Мемфис Депай беҳтарин футболбоз оид ба нашраи боҳудии футболбозон гардид. бо 20 голи задаш дар шумори беҳтарин нишонзанҳои мусобиқот мақоми дуюмро касб намуд. дар феҳристи партофтҳои головар анҷом додани бозингарон бо 12 партофташ ҷои якумро ишғол кард. дар якҷоягӣ бо Ди Мария беҳтарин футболбоз оид ба сохтани ҳолатҳои головар гардид. дар тӯли мусобиқоти Лигаи 1 омори бозиаш фақат аз Килиан Мбаппе камӣ мекарду бас, аммо ин омор ба нашрияи Френс Футбол кофӣ набуд ки ӯ номзади барандаи туби тиллоӣ гаштан шавад. дар Лигаи 1 Фаронса агар беҳтарин ҳам набошад, яке аз беҳтаринҳо буд ва ин факт аст, аммо сатҳи мусобиқоти Ла Лига бо Лигаи 1 хеле фарқияти калон дорад. аввали мавсимро олӣ шурӯъ намудааст дар Барселона ва ин ҳам барои ӯ шанси хуб аст ки дар дастае ки ҳоло дучори буҳрон гардааст ба натиҷаҳо ноил гардад. аллакай баъди ҳамин мавсим ҳунару маҳорат ва бузургии ӯ дар майдон маълум мегардад ва омори бозиашро дар Барселона охири мавсим аз назар мегузаронем. ҳоло бошад Депайро то туби тиллоӣ масофаи аз замин то моҳи осмон пиёда рафтан ҷудо дорад. Барселона айни ҳол дар буҳрони иқтисодӣ қарор дорад ва дастаи Баварияи олмон аз фурсати муносиб истифода бурда якчанд бозингарони калидии Барселонаро ба дастаи худ ҷалб карданӣ аст. мошини немисӣ хостори трансферҳои Тер Штеген, Сержино Дес, Френки де Йонг ва бахусус Педри мебошанд. агар аҳволи Барса бадтар шудан гирад, ҳатто аз гузариши футболбозони номбурда маблағи кофӣ ба даст намеорад, аммо ин бори аввал нест ки Бавария ошкоро хоҳиши Педриро дар дастаи худ дидан мекунанд. баъди гузариши Каутино ки дар Бавария хуб баромад намуда аз курсии эҳтиётӣ ворidi майдон шуду ба дарвозаи Барселона 2 гол зад, мюнхениҳо мазахӯрак шуданд. онҳо гумон доранд ки бозингарони нав ҳам амалҳои Каутиноро такрор мекунанд, аммо мо ба онҳо пешниҳоди дигар дорем ва пешниҳоди мо он аст ки беҳтарин футболбози сайёра Мартин Брейтветро бо Ланглеву, Омтитиву, Дембелеву, Каутино бо таҳфифи калон ба онҳо фурӯшем. бозингарони номбаршударо агар дар шаби хоб набинанд, дар бедорӣ мо онҳоро
ҳоро ба Бавария нишона медиҳем. Рӯбарияти Барселона барои пешрафти даста кор ва фаъолият доранд ва барои рушди Барселона Ансу Фати аҳамияти бузург дорад. Барои ҳамин Барселона ҳамин ҳафта бо агенти Фати Жорже Мендеш доираи идомаи шартномааш мулоқот анҷом медиҳанд. Мувофиқи хабарҳо Барселона вазъро таҳти идораи худ қарор додааст, аммо Жорже Мендеш дар баъзе аз ҷузъиёти шартномаи нав шубҳа дорад ва норозигии худро аллакай баён намудааст. Мушкилии ҷиддие байни онҳо вуҷуд надорад ва ба зудӣ бояд ки ҳамаи мушкилиҳоро бартараф созанд ва Барселона тасмим гирифтааст ки то 17 октябр идомаи шартномаи Ансу Фати ва Педриро расман эълон намояд. ба назар гиред ки Жорже Мендеш фақат дар баъзе аз ҷузъиёти шартнома шубҳа дорад. На ба ояндаи Барселона ва на ба ояндаи Ансу Фати ягон шубҳа надорад, танҳо дар ҷузъиёти шартнома. Фикр мекунам шумо аллакай пай бурдед ки вай кадом ҷузъиётро дар назар дорад. Мендеш фақат ба шумори нолҳои маоши нави Фати ва шумори нолҳои ҳаққи хидмати худаш шубҳа дорад ва барои умумину раёла ба ғайри нолҳои зиёд ҳеҷ чизи дигаре аҳамияте надорад. Дуруст қайд карданд ки ягон мушкилии ҷиддие байни онҳо вуҷуд надорад. Фақат ду-се нолаки дигар илова кардан лозим. Сад афсӯс ки тамоми бозингарони ҷавону ба истеъдодҳои нотакрори футболи муосиро маҳз агентҳои баднафс аз роҳ мезананд ва ҳатто садоқат ба дастаи дӯстдоштаи бозингарро бо пул мехаранд. Фишори агентҳо бахусус ба футболбозони ҷавон рӯз то рӯз зиёд шудан дорад ва маҳз ҳамин боис мегардад ки бошгоҳҳои бузурге ки ба мисли Барселона ба буҳронҳои иқтисодӣ дучор мегарданд. Дар Аврупо сари вақт кумитаи бояд ташкил диҳанд ки мукофотпулиҳои агентҳоро идора намуда тарзи кори онҳоро ба тартиб дороранд, вагарна онҳо боз сари чандин истеъдоди дигарро мехӯранд ба мисли Марио Балотели. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом бародарон, боридон ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.